салом ба ҳаводорони футболи тоҷик. барномаи фатҳ ин навбат пай рақобатҳои мусобиқаи ҷоми тоҷикистон оид ба футбол сабт ва танзиму нашр мешавад. сарпарасти барнома ширкати теннисӣ аст ва моро ҳамроҳӣ кунед ки дастаҳои лигаи якум дар ин мусобиқа дар кадом сатҳ бозӣ мекунанд. ин мусобиқа ҳанӯз аз охирин рӯзи моҳи май расман ҳусни оғоз бахшида буд. дақиқан рӯзи 31 май дар меҳмонхонаи румии шаҳри душанбе маросими қуръакашии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон оғоз гардида буд ва натиҷаи марҳилаи муқаддамотии ин мусобиқа маҳз дар ҳамин рӯз расман муайян шуд. дар марҳилаи муқаддамотӣ дастаҳои лигаи якум миёни худ рақобат мекунанд ва ғолибони бозиҳо метавонанд роҳхати мустақими марҳилаи плей-оффи ҷоми тоҷикистонро ба даст биёранд. дар марҳилаҳои имконият пайдо мешавад ки дастаҳои аъзои лигаи яке кишвар муқобили дастаҳои лигаи олӣ баромад намоянд. хулас дар қуръакашӣ дастаҳо бо ин тартиб рӯ ба рӯи ҳам афтиданд. дар ин давр паншер бо динамо, ваҳдат бо ҳосилот, моҳир бо душанбе, ҳулбук бо сарҳадчӣ, саройкамар бо гулистон ва барқчӣ бо кӯктош андари майдон мешуданд. бо сабабҳои то ҳол номаълум бозӣ миёни дастаҳои паншеру динамо ва саройкамару гулистон баргузор нашуданд. хулас дар ин барнома хоҳед фаҳмид ки кадом дастаҳо ба марҳилаи ҳасбӣ рохат гирифтанд. моро ҳамроҳӣ намоед. ваҳдати ба қавле бетақдир боз муқобили ҳосилот ғалтид. имсол касе ваҳдатро ба ҳадди ҳосилот ситам надод. бозӣ дар даври охирини чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ки дар майдони марказии ноҳияи фархор баргузор шуда буд, медонед бо кадом ҳисоб хотима ёфт? 7-1 ба нафъи бачаҳои ҳосилот тамом шуд. футболбозони дастаи ваҳдат хеле ва хеле ҷавонанд. аз ин рӯ муқобили дастаи таҷрибадор хеле ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд. натиҷаи қуръакашии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон боз дастаи ваҳдатро муқобили дастаи ҳосилот бурд ва бозӣ айнан мисли бозии қабл баргузор шуд. ҳосилот дарвозаи ваҳдатро голборон кард ва дигар ягон имконияти идома додани роҳи мусобиқа барои дастаи ваҳдат боқӣ намонд. қисми аввали бозӣ ҳарчанд бидуни гол паси сар шуд, вале бозингарони ваҳдат пайваста баҳри рахна кардани хатти дарвозаи ҳосилот кӯшиш мекарданд ва бемуҳобот дар қисми аввал чӣ аз ҳисоби анҷом додани контрҳуҷумҳо ва ба миён овардани фурсатҳои голӣ аз дастаи ҳосилот дида бартарии бештар доштанд. қисми дуюм барои дастаи ваҳдат мисли дузах сипарӣ шуд ки гумонам ҳеҷ гоҳ ин рӯзро ба хотир оварданӣ нестанд. футболбозони дастаи ҳосилот миёни худ мусобиқаи голзанак ташкил карданд ва туп ба ҳар касе мерасид кӯшиш мекард то зарбаи мустақим ҷониби дарвоза занад, то ба номи худ ҳадди ақал як гол сабт намуда бошад. шаҳри пурратари рақобатро дар таҳияи ҳамкорамон ғолибшоҳи абдулҳакимзод тамошо мекунем ва мебинем ки ҳосилот ба дарвозаи ваҳдат чанд гол зад. дар бозии миёни дастаҳои ҳосилоти ноҳияи фархор ва ваҳдати шаҳри ваҳдат дар марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон барои баромадан ба даври якҳаштниҳоии мусобиқаи мазкур мо шоҳиди 5 голи меҳмонон гардидем. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат сурат гирифта ба фоидаи тими меҳмонон хотима ёфт. саркарда аз оғози дидор ҳарду даста бозии баробарро нишон медоданд. ҳарчанд ҳарду бошгоҳ кӯшиши рахна кардани дарвозаи якдигарро аз дақиқаҳои аввал то ба охир менамуданд, лек ин амал натавонист кӯшишҳои дастаҳоро дар пайки якум бароварда намояд. тими ваҳдат ки бозингарони ҳайатро куллан футболбозони ҷавон ташкил медиҳанд, тавонистанд дар 45 дақиқаи сипаришудаи қисми мазкур истодагарӣ кунанд ва нагузоштанд ба дарвозаашон гол сар диҳанд. шогирдони Шоғиёсуф Ҷаваршо дар ин бозӣ муддаии асосӣ барои ғалаба дониста мешуданд, чунки дастаро бозингарони соҳиб таҷриба ташкил медиҳад ва метавонанд натиҷаи дилхорро бо ин гуна рақибон ба даст биёранд. талоши тарафайн дар ин пайк ҳарчанд ба назар мерасид, баъди 1 дақиқаи илова кардаи довари вохӯрӣ Қурбонмурод Шарипов дастаҳо бидуни гол ба танаффус рафтанд. дар пайки дуюм сармураббии бошгоҳи ҳосилот Шоғиёсуф Ҷаваршо тағйирот анҷом дод. ба бозӣ омадани Салимзода Некрӯз ба рафти бозӣ махсусан дар хатти ҳамла таъсиргузор буд. футболбози мазкур дар дақиқаи 48-уми бозӣ бо гузаришҳои худ дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф ҳисоби дидорро ба суди дастаи хеш кушод. баъди ин гол саълу талоши меҳмонон зиёд шуд
буд, бештар имкониятҳоро онҳо созмон медоданд. Соҳибони майдон натавонистанд дар дақиқаҳои баъдӣ мисли қисми аввал бозии баробарро нишон диҳанд. Шогирдони Исроил Идив дар ҳама бозиҳои анҷомдодаи худ дар ин мавсим бештари голҳоро дар пайки дуввум сар медиҳанд. Сабаби асосии ин омил ҷавон будани ҳайят, қувваи физикии онҳо басандагӣ намекунад то дар 90 дақиқа бозии баробарро бо ҳарифони қавии хеш нишон бидиҳанд. Дар ин дидор ҳам ин омори манфии тими Ваҳдат ба чашм расид. Дар дақиқаи 55 Далер Чолов тавонист як голро ба номаш сабт намояд. Баъди 5 дақиқа ҳимоятгари соҳибтаҷрибаи ҳосилот Ҳасан Рустамов баъди паси ҳамдастааш бидуни коркарди туп зарбаи мустақимро ба самти дарвозаи рақиб равона сохт, ки дарвозабон натавонист садди роҳи чунин зарбаро гирад. Баъдан ҳамлаҳои меҳмонон идома меёфт. Ҳарифро бошад дигар мо дар хатти ҳамла мушоҳида накардем. Дардаҳаи охир мо шоҳиди ду голи дигари меҳмонон гардидем. Дар дақиқаи 80 муаллифи голи навбатӣ Нурулло Маҳмудов гардид. Баъди 6 дақиқа аниқтараш дар дақиқаи 86 Ҳасан Рустамов муаллифи дубл гардид. Бо ҳисоби умумии 5-0 меҳмонон тавонистанд ғалабаи бузурги худро дар мусобиқаи мазкур ба қайд гиранд ва бо ин тартиб ба марҳилаи ҳасфии мусобиқа роҳ ёбанд, ки он ҷо бо дастаҳои Лигаи олӣ қувваозмоӣ хоҳанд кард. шаҳри бозии имрӯза бозии қисми аввал бозӣ хеле бозии хуб шуд, 0-0 ба анҷом ёфт. ҳало дар қисми дуюм мо тағйирот дар даста кардем. мо моментҳои худро истифода бурда сазовори 3 хол гаштем. яке аз бозии серголи дигари даври мазкур ин дидори дастаҳои ҳулбуки восе ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ буд. дастаи ҳулбук ки нисбат ба сарҳадчӣ таҷрибаи бойтарро дорад, бештари фурсатҳои ба миёномадаро самаранок истифода мебурданд. ҳарчанд дар баъзе мавридҳо футболбозони сарҳадчӣ муқобили ҳулбук хуб истодагарӣ мекарданд, вале натиҷаи бозӣ барои мухлисони дастаи ҳамадонӣ хурсандиовар набуд. футболбозони ҳулбук вақте бартарии худро мустаҳкам карданд, дигар барои омор бозӣ мекарданд ва кӯшиш менамуданд то дар ҳисоби чанд бозингар голҳо сабт карда шавад. бозингарони сарҳадчӣ дар қиёс ба бозингарони Ваҳдат ҳамин қадар бартарӣ доранд, ки ақаллан голи шармшикани дидорро мезананд ва ҳеҷ не бо қалби ором ва виҷдони тоза ба хонаи худ бармегарданд. ҳулбук ахиран ба кӯли оморҳо ҳарифи худро сарафканда кард ва голҳои зиёдеро ба дарвозаи рақиб ворид намуд, ки дар ниҳоят бо ҳисоби калон ғалаба карданд ва сарҳадчиро нагузоштанд, ки дар аввалин мавсими футболиаш дар Лигаи якум бо дастаҳои Лигаи олӣ низ як худро мавриди санҷиш қарор диҳад. хулас дар таҳияи ҳамкоронамон навори мавриди голборон қарор гирифтани дастаи сарҳадчиро аз ҷониби ҳулбук тамошо мекунем. дар бозии дигари даври муқаддамотии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе ба номи Теша Исмоилов дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе сарҳадчии ноҳияи Ҳамадониро қабул намуд. бозии мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи соҳибони майдон оғоз шуда, аллакай дар дақиқаи 8 Мақсуд Одинаев бо голи задаи худ дастаи ҳулбукро ба пеш баровард. ҳарчанд ҳуҷумҳои дастаи ҳулбук ба дарвозаи меҳмонон пайдарпай созмон дода мешуданд, вале ин навбат меҳмонон тавонистанд, ки баъди як контрҳуҷум ҳисоби бозиро баробар 1-1 намоянд. дар қисмати охири бозӣ бошад, баъди як ҳамлаи соҳибони майдон Самаруддин Расулов боз ҳам бо голи задаи худ дастаи ҳулбукро ба пеш баровард. ҳамин тариқ қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи ҳулбук ба анҷом расид. дар қисмати дуюми нерӯсанҷӣ бошад, баъди ба майдон омадани Фарух Сафолов аз дастаи сарҳадчӣ меҳмонон тавонистанд, ки ҳисоби бозиро боз ҳам баробар созанд. ҳамин тариқ қисмати асосии бозӣ мусовӣ 2-2 ба анҷом расид. тибқи регламенти бозиҳои ҷоми Тоҷикистон баъди танаффус дастаҳо боз ҳам барои муайян намудани ғолиби бозии имрӯза 15 дақиқагии дигар майдондорӣ карданд. дар ин қисмати бозӣ соҳибони майдон дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе пурра бартариро ба даст гирифта дар ду вақти изофашуда боз 3 голи дигар ба самар расониданд, ки дар маҷмӯъ бо ҳисоби 5-2 ғолибиятро дар ин бозӣ ба даст оварданд. баъди дидори имрӯза дастаи сарҳадчӣ аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми Тоҷикистон бенасиб монд. дастаи ҳулбук бошад ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт, ки рақиби даста рӯзҳои наздик муайян мешавад. Я очень рад, что сегодня на кубковой игре ребята показали характер. Основное время закончилось 2-2. Я вижу, что команда позиционно все стала играть правильно. Есть проблемы кое-какие, но это решаемо будет, когда откроется окно. Я думаю, мы еще пару человек возьмем в состав, и у нас все будет хорошо. Тайёрӣ доштем бозида
дар чемпионат қатъи ҳамадонӣ бозӣ кардагӣ будем, ғалаба кардагӣ будем, бачаҳамда такя кардан, бо бозӣ ба осонӣ ба даст меорем, гуфтанд ки камтарак хато шуд, бо як голи тез задем, полни бачаҳо уже бозӣ ҳал шуд, гуфтанд ки хато кардан камтар. баъд чи бо як супоришҳошон додем, як фармондадии хубтаршон додем, тағйирот ба майдон ворид кардем, натиҷаи дилхоҳ ба даст овардем. тайёрии хубро ба чемпионат бо нақ сар мебинем. бозиҳои дигари марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон оид ба футбол дар соли 2022 ба таври зайл сурат гирифтанд. бозии дастаҳои сароикамар ба гулистони шаҳри гулистон бо сабабҳои то ҳол номаълум баргузор нашуд ва ҳоло кумитаи интизомии федератсияи футбол ҳам нисбати ин қазия хулосаи ниҳоии худро набаровардааст. ваҳдат дар майдони худ аз ҷониби дастаи ҳосилот мавриди шикаст қарор гирифт ва 5 голи беҷавоб ба дарвозаи худ сар дод. моҳир ахиран дар ин мусобиқа ҳамаро ҳайрон намуд. онҳо дастаи душанберо дар майдони худ бо ҳисоби 3-2 шикаст доданд ва ҳамакнун ба марҳилаи ҳазбии мусобиқаи ҷоми тоҷикистон роҳ ёфтанд. ҳулбук дастаи сарҳадчиро бо ҳисоби 5-2 шикаст дод ва роҳи худро ба даври баъдии ҷоми тоҷикистон ҳамвор намуд. барқчи ки ин мавсим ҳеҷ кору бораш ба дастаи кӯктош ба қавли туғрӣ намегирифт, ин навбат низ ҳамин гуна шуд. кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ дар ин бозӣ бо ҳисоби 2-0 дастболо гардид. хулас бозиҳои марҳилаи муқаддамотӣ ҳамин гуна сурат гирифтанд ва дастаҳои ҳосилот, моҳир, ҳулбук ва кӯктош дар даври плейофи мусобиқаи ҷоми тоҷикистон қарор доранд. акнун моро зарур меояд ки бозиҳои марҳилаи ҳасбиро интизорӣ кашем ки дастаҳои лигаи мо муқобили дастаҳои лигаи олӣ чӣ гуна баромад мекунанд. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи ФАТ ширкати теннисӣ мебошад. ҳафтаи дигар дар бозиҳои лигаи якум вомехӯрем. хайр.